ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса созен хубен. ирӯз 28 сентябри соли 2023 якчанд дона мошинаро навор кардем бари шумо тамошо кунед. мошиное ки маъқултон мешавад дар амрӯз соҳибошон занг занед рафта харидоро ки мачо хонаву замини квартира техника аппарата бошад дар ин ватсап мо равона шикан рекламаш мекунем, ҳаракат мекунем шумо да буфурӯшем метем мардони азиз. ҳамин рӯи хотири меҳнатои мо ҳамин чанд қадам метонен дар ҳамин навор лайк монен, подписатсия кунен, тугмачаи зангонара зер карда монен бачо. аз ҳамаи шумо илтимоси бародарона ҳамин моро тамошо карден, ҳамун лайкотона монен бачо азиз. ҳамата эҳтиром мекунем. мо ба хотири шумо навор мекунем мардуро. ҳаррӯза 10 дона мошин тамошо кунен, беҳтарин мошинаҳой. дар ҳамун комментаре нависем ба шумо аз кадом маркаи мошинаро лозимай, мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментаре ҳамун мошинаро пешниҳод кунем бари шумо. шумо тамошо кунем бачо, мо эълона сар мекунем. мошини фурӯшӣ якум дӯстон азиз, нигоҳ кунед. Opel Astra F айни ҳол дар ноҳияи Фархор бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин состояние хиштуи бадаи акада сум дар кора успет кунем бигиринша. солаш 94, рақамҳои 1414, охираш номераи якай худотон бо занг занем муомила кунед. сӯзишвориш бензини холӣ. объем моториш 1.6, коробкаш механика, мотор ходовой, нав, коробкаш соз. хулоса состояние мошин хубай. бардоро гуфтам фақат занг занен, боз муомила мекунем иншоалло. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надора. балонош навай, бензини холиай, краскаш свежи. ягон мошини астраҷӣ боша мега. алишам мекунем, болош ягон сум метем. ماشین در حالتش خوب قرار دارد. این دیسکوش ماشین براش این دیسکوش ماشین این از سالن ماشین الکتروپاکت پاتالوگ ماشین در حالت خوب قرار دارد. اعلoni навбатиро мебарем бардор азиз. Daewoo Tico як дона расм дорад бачаҳо азиз, нигоҳ кунед. ҳамин як расм хати шумо да маълумот метем. маълумоти иловагӣ ва расмҳои дигараша метавонед аз ҳамин соҳибаш бигирен. дар шаҳри Конибодом солаш 94, 9000 сомонӣ. дата номерои Тоҷикистон, ватсап дора, рақамҳои растиам дора. бензин, газ, коробка механика, моториш 1.1. ҳолатиш средняй, ҳуҷҷат техосмотриш бучидагиай. фақат бачаҳо нигоҳ кунед, успет кунед, срочно мошин мефурӯшад, сумаш дар корай, зангаш бизанед, иншоалло боз скидкатон мекунад. сумаш дар кор акада мефурӯшад. занг занед рафта харидорӣ кунед мардоз. мошини навбатиро тамошо кунед бачаҳои азиз. Hyundai Elantra дар ноҳияи Фархор 2002 сол 30000 сомонӣ мега, бо муомила дорад. 937 37 49 39 рақамаш барои тамосай. газ, бензин кор мекунад. мошин хубай, кам гаштагиай. алишам мешавад ягон Opel Vectra боша ёки ягон каравани соз боша мега, алиш мекунем. хеле ба нархаш 30000 сомонӣ, бо муомила ҳам дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастен, рақамаша мондем, занг занед рафта харидорӣ кунед мардони азиз. ҳаматарафа мошин 100% ягон дарди дилиш надорад. задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ хеле ягон ҷош нестай бачаҳо. касе мехара, успет кунад, мисол бурд мекунем мардони азиз. ҳамин мошина срочно фурӯшай. дар ноҳияи Фархор солаш 2002, 30000 сомонӣ. успет ки бигӣ. ташкаре ки шумо қайд карден, Opelро зиёдтар навор кунем. солаш 2004 дар Хуҷанди Бостонӣ. салон абинен чӣ хел хушрӯй.
49700 сомонӣ астраш. 36 бензини холӣ, кузов хэтчбек, свеч сия чорни. Объем моториш 1.6, коробка передач боша механикай Opel Astra H. ҳама тарафа хулоса мошина мода маълумот додан сахт зури бадай. Аккумулятор нав, маслоша нав кардагиян, мотор нав мегирӣ, бензина мерезен, ҳай кардан мегарден. хулоса ҳамиқа маълумот додан. рақамош 31 2 37 10. барои муроҷиат кардан занг занед худотон. Opel Vectra C, солиш 2002, ҳамис ҳастани дар экрантон дестен. рақамош 500 00 0992. занг занед худотон бо оиди мошин маълумот бигирен. дар душанбе 33000 сомон мега, 36 бензин, кузов седан, моториш ДВД, коробкаш механика, тонировка, документ, балоно нав. мошина ягон ҷош задагӣ, пусидагӣ, мисол даридагӣ ҳам нестай. созай хулоса то ҷое ки мо манфи маълумот қабул кардем. ҳолаташ хубай, дар ҳолати хуби техникӣ фавран фурӯхта мешавад. савдо дар назди ҳами Vectra C. ин ҳами састан нигоҳ кунед бачаҳо. Opel Astra F боз як дона, солаш 1994, 22000 сомонӣ меган. дар душанбе 20000 мегирем, мерем бародар азиз, ҳам мошинчара мехарен, хонатон мебарен. 36 бензини газ, кузов седан, свеч голубой. объем моториш 1.6, коробка передач боша механика. худотон ранг намуду дили ҷигарша дестен бародар азиз, нигоҳ кунед. мотора нав карге мега. колонкаш магнитофон оригинал, ду балони пачка, ду тайгаш хоб пачка нестай, хай ҳолати корияй. чихолош нав, электропакет дуташ. Daewoo Nexi айни ҳол дар ваҳдат бо нархи 13000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 газ, кузов универсални, объем мотор 1.6, коробка передач боша механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар амо сентри ваҳдат қарор дорад. хулоса зангаш занен, рафта харидорӣ кунен. лайкотон ҳамонен чанд қариб метонен ҳамин наворда лайк монен бародари гиёмӣ. беҳтарин комментариё нависен. аз ҳамаи шумо розием иншоаллоҳ. қайд кунед дар ҳамон комментариё ба шумо аз кадом марка ҳамин мошино зиёдтар лозиме, мо ҳаракат мекунем ҳамонро баъри шумо дар ҳамон навораи пешина, яъне дар навораи баъдина пешниҳод кунем бачаҳои азиз. хулоса миллати тоҷик ба пеш, ҳама яккаса якгара дастгир мекунем. Audi A6 бачаҳои азиз, солаш 2000 қабул кардем, 33000 сомонӣ нархномаш. мошини айни ҳол дар душанбе 36 бензини газ. Audi харо акоҳое ки Audi мехарен, пешниҳод кардем тамошо кунен, иншоаллоҳ бо хуб мешава. агар маъқул нашава рафта харидориш кунен. састани мотор 36 бензини газ, кузов седан, моториш 2.4, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. айни ҳол мошин дар амо тарафҳои ЖД вокзал, поини Садбарг ҳамҷа қарор дорад бачаҳои азиз. занг занен акада дар рақами 990 48 84 41 муомила кунен. айн нарх навоша маъқул шава, агар суҳбат кунен, рафта харидориш кунен. састаяниш созай хулоса. даруни мошин тозаи хушрӯ. бо чӣ дора иҷа? салониш тоза. ҳамин састаяни хулоса бачаҳои азиз. худотон бо занг занед пурсед. Daewoo Nexi солаш 1996 дар клубай бачаҳои азиз. 18000 сомонӣ нархаш. бензини газ кор мекуна, кузов седан, краскаш сафед, мотор 1.6, мошин хела гаштагиай, коробка передачи механика, хадавои 50%, балоно 50%, ҳуҷҷати солона тамом шудагиай. хоб газ бензин қади хулоса мегарда. маслаша нав алиш кадаге мега, и тарафаш созай, системаи музикаш хубай. 3 моҳ пеш капитални мотор кардаги бидем мега мошина. хулоса ҳолати мошин хубай, каси мехара
дар ҳамин рақамош занг занад, боз оиди мошин муомила кунад. худотон занг занед, боз занговат карда пирсем бардор азиз.